Қулай. Бо QR-коди Душанбе Сити ҳамаи намуди пардохтҳо хеле осон, қулай ва бехатар. Чу тузиқ? Чока? А ҳарби повестка омад ку. Ҳарби мерафтаям, би числои дидосям. О, зӯр ку. Кал меши. Мӯёт ба қувват шудим, бро. Пагоҳ месупурам. Хуб, хуб, пагоҳ 100%, 100%. Шуд, шуд. Шуд, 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 мана мана пагоҳ месупурам. Тинҷими чока? Дар буд. Кредитный экспертам. Вақти пагашени шудасам пула супурид бевақт шудофта яхе телефон мекунад. О, зӯр ку. Зато туям як кас дакор. Телефон куписта меиста. Ҳа, ошно, чӯ бо насред нест? Мошинам бурда задам. О, зӯр ку. Ако қати адмо пишкон мегардем. Не гӯй, не, тамом гап бадо. Хай. Тинҷими ошно чока? Девушкам буд ку Наргиз. Ҳа. Ҳамози ҷанг кардам, мана парофта бурафт адо. О, зӯр ку. Как раз ман маъқул буд. Номераш чанд буд? Ту худ бурафте ку гап назадам ба. Семишки диям ошно? Биё.